бародарои азиз, анаки мо як шакарои кулобигӣ мекунем. Анаки дар ами шакарои кулобигӣ маҳсулотош анаки пиёз бо пиёзи сабз, бодринг, помидор, анаки бо аҷоибиш дамва ки ами ба ами махсус худаш санг дора ами чики. Анаки махсус иншоалло ки на барои бародаро хоҳиш кардам ки ами шакароа ҳатман ами акай назримат ми шакароа худа тайёр ки махсус ами арои ки намо бародаро шакароа тайёр кардисем иншоалло барои шумо рӯй мекунем. на бародарои азиз, фатири шакарони тайёр шид. на иншоалло ки ана фатири гарм ҳозир иншоалло ки бо мо бари шумо бинандагони азиз бари ҳам бародарое ки хоҳиш кардам мо ами шакароа тайёр карда нишон медиҳем. бародарои азиз, шакарони тайёр шуд ки як маззаш як бо махсус бародарои азиз шакароа ба қаранфури сабз бояд бихӯред бо маззаш дигар. на тезак хай маҳсулотош иншоалло. дар ҳақиқат бародарои азиз таомҳои миллии тоҷикона бисёр болаззатанд. бародарои азиз бисмиллоҳи раҳмони раҳим. чини таб ҳар кас хоҳиш чини хоҳиш бисмиллоҳи раҳмони раҳим. дар ҳақиқат бемоҳбо хӯрокҳои миллии тоҷикон болаззат ҳастанд. бо мо бошед.